ба марҳилаи ниҳоии вазни то 100 кило акнун таваҷҷӯҳ хоҳем кард. ду тан варзишгари номии мамлакат Фирдавс Насимов ва Мансур Раҳмон ҳоло дар майдонанд. Насимов дар як давр озод буд Саид Ашрафи Саид Раҳмонзодаро дар вохӯрии ниманиҳоӣ мағлуб кард. Раҳмон Мансур ҳамчунин ҳам Раҳмон Мансур ва Абдулҳамид Муҳибовро Раҳмон Мансур дар вохӯрии ниманиҳоӣ шикаст дод ва ба финал роҳ ёфт. паҳлавонон дар 4 дақиқа талоши худро бояд ҳам дучанд кунанд. Насимов бисёр ҳаракатҳои хавфноки ҳамон сари китф ё бо истилоҳе ки чӣ гунаи мелница олитарин ҳаракаташ ҳамин аст. то ҷое мо медонем аксари пирӯзиҳои хеле саривақтиву заруриро тавассути истифодаи ҳамин усул ба даст овардааст. Мансур ҳамон ҷавонтар аст дар қиёс ба Фирдавс Насимов. барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии Осиё миёни ҷавонон буд, миёни наврасон. бале, аз майдон берун шуд Мансур Раҳмон. Оламафрӯз Абдураҳмонов довари ҷавон ҳоло ҳакамӣ дорад. дақиқаи сеюми муборизаи паҳлавонон бидуни натиҷа, бидуни муҷозот, бидуни огоҳиҳо пушти сар мешавад. ҳарду ҳам бароси дар ҳаяҷонанд. ҳарду ҳам бисёр эҳтиёткорона гӯштин мегиранд. Фирдавс андаке руҷӯъ мекунад барои ҳамла, барои ҳаракат, барои талоши ана сари ҳарду осин доштан бисёр барояш муфид аст. вақте аз сари ҳарду осини рақиб медорад, ин хавфи хеле ва хеле зиёд рақибашро таҳдид мекунад. чунки дар дилхо ҳолат Фирдавс метавонад ки ин корро амалӣ созад ва дар раванди мубориза албатта комёб шавад. аз рӯи таҷриба ва маҳорате ки мо қаблан аз ин ҷавон чун мушоҳида карда будем, бештари ин дастоварди ин паҳлавон ва дар маҷмӯъ муваффақиятҳояш, чун гуфтем ки аз ҳамин истифодаи ҳамин усул бештар манша гирифтаанд. баростӣ Мансур Раҳмон ҳоло руҷӯъ мекунад. ҳаракати паҳлавони ҷавони дастаи хатлон 2 аниқтараш аз ноҳияи Темур Малик он қадар хуб нест. ва Фирдавс аз дастаи душанбе ҳунарнамоӣ карда истодааст. вазари дудилагиро вазари дақиқан ҳам инҷо вазари баҳогузорӣ мешавад. Фирдавс Насимов бале дар табло шидом пайдо шуд ва баъдан вазари дар сониҳаҳои охир Фирдавс Насимов
талошаш самар овард дар марҳилаи ниҳоӣ бо партофти вазари ғалаба насибаш шуд ва барандаи медали тиллои бозиҳои варзишии тоҷикистон дар вазни то 100 кило шуд. аз сари ҳарду осин дар маҷмӯъ дар бораи бале матонати ин варзишгар мо гуфтем. китфаш андаке ба ин нуқта андаке боз ҳам баҳсро ба миён овард ки таваққуф буд. биёд бори дигар ба ҳамин нуқта таваҷҷӯҳ мекунем. китф албатта дар замин расидааст, ҳатто такя ба ҳамон тахта ҳолати тахтапуштӣ дорад. бале ҳаст, вазари ҳаст ва дақиқ фирдавс насимов дар ин ҷараён тавонист ки собит кунад ки таҷриба нақши дигар дорад ва фирдавс дар ин мубориза соҳиби медали тилло гардид. дават карда мешавад Сафаров Мудир, Дударбеков Шайхуддин.